фестивали донишҷӯёни варзишгар бозиҳое ки қатори 36 кишвари олам ҳайати тоҷикистон ҳам шомили ин фестивали варзишӣ дар шаҳри екатеринбурги россия гардид. паҳлавони умедбахши кишвар абубакр шеров ин навбат дар вазни зери 73 кило бар рӯи татами баромаду аз ҳонари волояш хабар дод. ин паҳлавони номдору ҷавони мо аз ҷониби федератсияи ҷудои меҳан бо шикасти рақибони пурзур то қисмати финалӣ омад ва дар марҳилаи финалӣ ӯ Руслан аз Беларус рақиби пештарашро шикаст дода ҷуброн аз боғ карду нишони тиллоро ба гардан овехт. ин нахуст медали Абубакр набуда дар соли ҷорӣ паҳлавони умедбахши мо тавонист ки дар олами ҷудои ҷаҳон бо нишонаҳои тилло доимо дурахш дошта бошад. ёдрас мешавем ки Абубакр Шеров донишҷӯи курси чаҳорми донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов аст. мо ба ин паҳлавони ҷавон умедбахш пирӯзиҳоро дар мусобиқаҳои мимада таманно дорем ва бо як садо мегӯем: тоҷикистон ба пеш, Абубакр ба пеш.